салом дӯстон, дар ин видео бо приложение App Store of Monster пул кор мекунем. Силка барои скачат кардани приложение дар поёни видео мешавад. ва барои пул кор кардан мо дар экран зер мекунем ва ҳам хел танга мо кор мекунем. ва инҷа дидесе мо тангаи ма ҳам хел худаш автоматик кор касе 99 танга дар 1 секунд рафтеса. ай якум тарзи пулкоркунӣ бошад, инами реклама тамошо мекунем на 30 секунд. як боре ки дар экран зер кардем оз 1 танга гирифтесем. вақте агар ҳамин рекламаро тамошо кардем, як бор дар экран зер кардем 3 танга мегирем. Ин тамошо мекунем. Nowadays, few people can download the real profitable games. Most people are playing pirated games. They will set a very high withdrawal threshold. You can't make real withdrawals at all. They only make you keep watching ads, wasting our precious time. Do you have any good suggestions? I recommend everyone to play Crazy Balls. First, it is a real money game. Winning bonuses are not limited. How much bonus you win will be automatically withdrawn to your PayPal account. Secondly, it has no withdrawal threshold. You can withdraw your money even 30 cents. If you do not believe, you can try now. Wow, it's true. I got $100 right off the bat. That's because you are the first time to download and log in. All first-time downloaders will receive $100 newbie bonus online. Today, I solemnly promise, if you download Crazy Balls, then do not receive the $100 newcomer bonus. I take full responsibility. Click the download button below the video. Claim your $100. ва рекламамон тамом шуда, видео пропускат нишон метад, рекламаро пропускат мекунем. айна пропускат мекунем, креста зер мекунем, ози бо ҳам хел 2 сония 3 сония дига нишон метад. ва креста зер мекунем, рекламамон маҳкам мешавад. ва ин ака инҷа диде 28-27 сония мондагӣ. вақте ман як бор дар экран зер менам 3 танга. то ҳамин секунд бучиданам ман 3 танга қай кор кардан метавонам. бо инҷа реклама буромад, ира тамошо мекунем. Are you addicted to playing games? What if I told you you can make money from the games you're playing? Okay, so I got 3 steps for you. Download this app, play some fun games, And boom, money in your pocket. ва ин ман вақте ки дар экран зер мекунам, ҳозир 3 танга кор кардам. то ҳамин секунд тамом шидана. ва агар ин секунд тамом шуда, бо ман 1 танга кор мекунам. ин секунд тамом шид, бо 1 танга шид. ва тарзи дигар бошад барои пул коркунӣ зиёдтар, нами диемшда як ҳозир инҷа ман 99 танга кор кардам. агар ҳозир ман ҳамин рекламаро тамошо кунам, 100 танга худаш ба таври автоматӣ ман кор накарда ҳамин приложение пул кор мекунад. ин ҳозир рекламаро тамошо мекунем, 99 будагӣ 100 мешавад. ва ин мо рекламаро тамошо кардем, креста зер мекунем ва инҷа мебинем ки левел 100 шид. ҳар 1 секунда ман 100 танга кор мекунам. ҳатто рекламаро тамошо кардем, ина ҳама рекламаҳомон бучид. максималиш 100 та, ина 100 та шид, дига нишон надоса ҳамин рекламаи мо ба ин гирад. ва ҳам хел мемонам буш, ман метавонам ки ягон кор накарда 100 танга ҳар 1 секунда пул кор кунам. ва метавонем бо дополнительный инҷа бо экран зер кунем, бо пул бисёртар кор кунем.
ва дар инҷа вақте ҳамин мисол бигирем як 2 дақиқа 3 дақиқа кор кард, дар инҷа реклама пайдо мешавад ва барои агар бихоҳем ки реклама нест шавад, реклама нишон ната, дар инҷа ҳаста $1.44 ҳамира бихарем агар рекламамона дига нишон наметавад. Инҷа чанд таърифҳо ҳастай мехонем, кадомеш ки мо дар кор боша ҳамуша мехарем. Барое ки реклама нишон ната мо инамира мехарем ва дига надиди реклама пайдо шид. Вақти мисол камтар 1 дақиқа 2 дақиқа мегзара реклама пайдо мешавад. ва агар ҳамин $1.44 мо харидем дига реклама пайдо намешавад. Барои ҳамин мо намехарем, просто рекламаро тамошо мекунем. ва ина крест пайдо шид, креста зер мекунем, рекламамон маҳкам закрит ва бо пулкоркинимон рафтан мегирад. ва ина 100 танга ҳар 1 секунда овардаи сай ва тарзи дигари пулкоркунӣ боша установка кардани приложениҳо ҳастай. дар инҷа чанд намуди бозиҳо приложениҳо ҳастай, установка мекунем ва пулкор мекунем. ина ин бозии якум 6 установка мекунӣ, ҳамира бозӣ мекунӣ 642,051 кредит, яъне ки валютаи ҳамин танга пулкор мекунем. инҷа бозиҳо бисёр ҳастай, кадом бозиеш ки шумо дар маъқул ҳамон бозиша установка мекунед, бозӣ мекунед ва пулкор мекунед дар ин ҳолат ҳам. ва инҷа минималкаш 8 миллион аст. 8 миллион агарам телефонтона гирон монед, мумкин дар як сутка 8 миллиона кор мекунед. ва инҷа нависаga ки минималкаш 8 миллион ҳастай. 8 миллион кишид, инҷа реверс ҳамира зер мекунед ва шумо метавонед пултона перевод кунед дар кашлокотон. ва ҳозир дар шоти ма ки ҳоли нав 240,000 ай, ҳоли ман наметавонам перевод кардам. ба ҳамин видеои мо ба охир мерасад. То видеоҳои дигар.